юлдуз усмонова овозхони саршиноси узбекистон аз гармии равобити душанбеву тошканд истиқбол кард. ӯ рӯзи 23 май дар душанбе гуфт: шумо хоса барои ман ҳеҷ гоҳ ҳамсоя набудед, балки худӣ будед. усмонова гуфт таи солҳое ки ҳунарнамоияш тавассути телевизионҳои давлатии узбекистон манъ буд, хомӯш намонд ва дар ин муддат бо ҳунарнамоӣ дар хориҷ аз кишвар тавонист сафи мухлисони худро бештар кунад. ташаккур ба президентамон, ба президенти феълӣ ки ин ноҳаққиро фаҳмид. ба қавли юлдуз усмонова, ватанаш узбекистон ҳоло мушкилоти зиёд дорад ва дарвозаи худро на танҳо барои тоҷикистон, балки ба ҷаҳон боз мекунад. мо ҳоло бояд ҳама муттаҳид бошем ва корҳои зиёду наверо барои кишвару миллат анҷом диҳем. ин ҳунарманди узбекистонӣ гуфт забони тоҷикиро медонад, вале феълан ба хотири ба иштибоҳ роҳ надодан аз суҳбат бо ин забон худдорӣ мекунад. ман тақрибан 2.5 албоми таронаҳо бо забони тоҷикӣ дорам. юлдуз усмонова изҳори умед кард ки бо консерти дурӯзааш дар тоҷикистон интизору боварҳои мухлисони тоҷикашро бароварда месозад ва дар гармшавии равобити ду кишвари ҳамсоя саҳм мегирад.